ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумот шуд дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навори чӣ мошино када чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хуб дӯстони азиз, Hyundai Accent, Hyundai Porter, ҳастай трактори фурӯшӣ комплект, Opel Vectra A, дута Opel Vectra бо нархҳои арзон, Hyundai Starex, Mercedes сечка бино ва сечкаҳои простой, гурзавои Газел, Camry, Toyota Camry, Opel Sedan, Opel Caravan, Lada Priora, Toyota Vitz, VAZ 2106 ва дигар навъ марка мошино мо дар рӯй кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Ҳар як мошинро номероша дар рости худаш мемонем, кадомаш ки маъқул аст метавонем ки занг занем. Ва курси имзо бошад 113 сомону 70 дирҳам. Дӯстон азиз, хоҳиш мекунем ки пешаи навор раст кардан лайкотона занем ва навора полисия кунем, мегзарем ба навора маҳрамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем грузоперевозка акаи Нозима. Акаи Нозим чанд соат таҷрибаи кори доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон ба бисёр ноҳияу шаҳрош бурда мерасонанд. Агар борои шумо 100 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон, аяму ҷои мақсад хобгоҳтон омада мақсад ки бортона қабул мекунанд. Дӯстони азиз, бор ба тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Исо, Рега, Шаҳри Нав, тарафҳои Калхозобод, Бохтар, Вахш ва тарафҳои дӯстони азиз мақсад ки Шаҳри Нав ва Обшин бисёр ҷоҳо оварда мерасонанд. Хай бо кадоме то ки агар шаҳр ноятона мо номбар кардагӣ намошем, шумо дар номерошон занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмонда метиҳанд. дӯстони азиз, шумо айноми канали мо бо сухан кунед. Мақсад ба бисёр шаҳру ноҳиё дӯстони азиз оварда мерасонанд. Хумсангири, Кулобу, Московскию, Файзободу, Шаҳри Нав, Ҳисору, Регар ҳам тарафҳо оварда мерасонанд. ҳарчори рақамҳошон кор мекунанд, ҳарчоришда WhatsApp доранд. Марҳамат бештар маълумотои пурра ва анӣ аз рақамҳои поёмода WhatsApp ёки номери дастӣ барои грузоперевоз кардем ки рӯй кардан. Марҳамат шумо тавсия метиҳед дигар маълумоти пурраша аниқ карда худтон аз рақамҳошон гирем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Яке мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочнаи Hyundai Accent. Соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холияй, мотор 1.16, коробка механика, сайстаи мошин мегӯяд чёткае. Мошин мега балонош мега 80% ҳастае. Страховка мега дорад, не ки ай учёт мегад, яъне ки симат карда мегад метиҳ, яъне ки ай учёт гирифта метиҳем. дӯстони азиз, мошин мега балон салон тоза каса, мошин хеле ки як даста гаштесае. Ин мошин қарор дорад дар Москва фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 рубл бо муомила ва савдои хуб дӯстони азиз дорад. ин ҳамин рақамҳои Россия ҳисоб мешавад. рақамҳо ҳам кор дӯстони азиз, рақамҳо кор мекунад, рақамҳошон WhatsApp дорам. Балон 80%, страховка мега дорад, ай учёт симат кардагӣ. мошин дар Москва, ина марҳамат шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. Ай учёт мегад, яъне симат карда метиҳем. Оиди мошин ягон савол доста бошед, ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмода занг занед. мошини хуб мегад, фақат мегирӣ ҳай мегирӣ. Hyundai Accent 2008 сол бензини холӣ. дӯстон аз чӣ саволе ки доред дар рақамҳошон занг занед, ҳамаашо аниқ карда гирен. марҳамат срочна. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Porter. соли бори 2002 сол ҳастае ки мошинча мегӯяд нахадуае. дӯстон аз ин мошин ҳуҷҷат дорад, балонош соз, салон тоза, мошини хизматӣ, мошин хеле ки як даст кашта, мошинча мегӯяд чётка, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. нархшам нархи дастрас мондагӣ ҳастанд, срочна мегӯяд пул дар кора. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. бо камтар муомила мешавад, бисёр не, 55 та муомила дорад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои 59 рақамҳошон кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия 93 инашда WhatsApp доранд. Hyundai Porter 2002 сол, мошин нахаду, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. оиди мошин шумо ягон савол доста бошед, ягон маълумоти иловагӣ худтон агар фаҳмидан дар рақамҳошон ки занг занед, ки дар WhatsApp нависем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад. мошина мегӯяд ҳуҷҷатош соз, ҳуҷҷат дорад, балон соз, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. марҳамат дигар маълумотои бештар аз рақамҳошон. хоҳиш ки лайкотон назанед ва навори мо дар рафиқота силкаша падилшаш кунед.
мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz классичка. Соли бори 1696 сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.8 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. Мошин мега 100% бухай расходша хутум рафта аз пеш ки телефонуш мегирем. Нархи мошина мега 40,000 мегем. Бо хаqiqati шумо суҳбат мекунед. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 40,000 сомон. қатиқчон бо нашуд мусулуш гап мезанем. рақамҳои билай ва рақамҳои ватсапшон барама шахсоне ки мехарем занг занед. дӯстон аз нуқта намуна шахсоне ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед, чӣ мошине ки дар кор ҳастед, нависед маркаи мошина то чанд сомона бошад, аз куҷо бошад, шумо нависед, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. ва касоне ки мошини фурӯшӣ доранд, хоҳанд ки реклама кардам, дар рақамҳои болобудаи 885 1220 WhatsApp, имо, Telegram зад чизе ки барои фурӯшӣ бошад, роҳӣ кунед, мо реклама фурӯшда яъне мегузорем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex. соли бори 2001 сол аст ки сӯзишвориш дизелай мошинча мега нахад ва мошина аз пеш омода бинем. дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин мегад буд шудаги аст, не ки утул дорад. Утул дорад дӯстон аст, фақат ҳуҷҷаташ буд шудаги аст, болои капотуш хай камтар лакаш тухтагӣ буда, хеле камтар зарда шудаги, не ки хай бо рафта мебинед. нархи мошина мега 33,000 мега. муомила савдо мегад мекунем. мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафони соҳибшон мондаги аст. шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошед, оиди мошин фаҳмидам, марама занг занед. тоқа суми хӯля мега алиш палиш намешавад, фақат суми хӯли марамат занг занед. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ аст дӯстон. трактор срочна мегад, мақсад ки ҳолати хуби техникида қарор дорад. дӯстон аз маълумоти трактор хеле кам аст, бихатр то ки мехарен тариқи телефон маълумоти пурраша гирем. трактор нархаш ҳамагӣ 20,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархаш 20,000 сомонӣ, мақсад ки бо қатиқчон гап мезанем. рақамошон мондаги аст, мақсад ки занг занем маълумоти пурраша гирем. мош трактор мега дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон бо ҳақиқату аниқада гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Vectra A. соли бори 1995 аст ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду. нархи мошина мега 12,000 мега. бо муомилаи хуб мегад мекунед. мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе. дӯстони азиз, нархи мошин 12,000 сомон, савдо муомила дорад. мошин 95 сол, хеле светои вишнови. рақамҳои соҳибшон мондаги аст мегафон. марҳамат дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред ягон маълумот хоҳед нагар фаҳмидан, занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. бортавои газел, яъне ки мошини боркаш гурзавои газел. соли бори 2004 сол аст дӯстон ки мошин мегад нахадо мегад дар ҳолати хуби техникӣ мегад қарор дорад. нархша мега 30,000 мега. бо савдо муомила мекунем. и газел қарор дорад дар ноҳияи Ёгон. дӯстони азиз, 30,000 сомон муомила савдо доштаем. дар комментария бисёр газел хоҳишид, баъди шумо мондем. дӯстони азиз, агар ки маъқултон бошад, рафта мошина аз пеш бинед. мошин мегад соза, срочна фурӯшӣ. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Toyota Camry 1. соли бори 2003 сол аст ки сӯзишвориш газ, бензин, моторш 2.4 литр, коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникия. дӯстон аз мошин мегад амин 1500 ёки то 2000 мегад бо расход дора мега. таи 1.5 ёки 2000 дига мега расход дора мега. ҳамин хел наистия соҳибшон. ҳуҷҷатош мега 1 сола. дӯстони азиз, нархи мошин 39,000 сомон. бо ягон сум хай муомила мекардем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мондаги аст 1.5 2000 дига мега расход кунем, бо 100% мешавад. марҳамат, дига маълумотои пурра ба анӣ аз рақамҳои поён буда. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузифи седан. соли бори 1996 сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як даст гаштагӣ. утул мега дорад. моториш камтар мега дуд мекунад, мақсад ки колесаш мепартоед. бензини холӣ. дӯстони азиз, мақсад ки соатбори мегад кор мекунад, фақат колеса партоф мекунад. 4 баллони нав мега. алишам мешава мега ба ягон хечбек.
нархи мошина мега 20 та мегем арзон мекунем, мошини қарор дорад дар ноҳияи Фарход. Сумаки нархи мошини 20 та муомила доштааст. рақамҳои соҳиб шумодаги аст. Ягон суол томоша ягон маълумоти иловагӣ намарамат занг аз хоҳиш мекунам ки лайкҳои бепула занед ва навори моро дар афиқото дар дӯстон роиш кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Lada Priora Option Priora. Соли 2006-2009 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина, мотор 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега нахадва хайр аз хоча бухтон аниқ када мегирем. нархи мошина мега 19500 мегем бо муомила мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 19500 муомила савдош дар назди мошин. рақамҳои билайни соҳиб шумодаги аст. оиди мошин шумо ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ марамат карда сона занг занед маълумоти пурраша хутон гиред. тоқа суми холия мега ва срочна. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузофи караван светои сафед. соли 2006 мега 1998, сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат утул дорад. нархи мошина мега 18500 мега камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи дӯстони азиз. 18500 ягон чи муомила доштааст. оиди мошинтон аст. шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед нагар фаҳмидам, дар рақамҳои поёнда занг занед маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. шахсоне ки дар навори мо мошини маҳфул ки наёфта бошед, дар комментари нависи пешкашто мекунем. шахсоне ки мошинаи фурӯшӣ доред, дар рақамҳои болода 20 сурат маълумот чаро мекунем, мо реклама мекунем. дӯстон аз лайк аз шумо, видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Vitz. соли 2006-2010 сол аст ки сӯзишвориш бензина, мотораш 1 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду. мошин мега дӯстон аз ҳуҷҷат дорад, утул дорад, балнош нав, мошин транзит синят кардагӣ. Toyota Vitz японка перекидка мешавад дӯстон азиз. нархи мошина мега 45000 мегем бо ҳақиқати хичонга мезанем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотору коробкаша рафта аз пеш бинем. нархи мошин 45000 ягон чи бо муомила мумкин доштагист. рақамҳо шумодаги аст. фақат илтимос мега конкретна харидоро мега занг занам, беҳуда мега нороҳат накунем, фақат суми нақдкатӣ фурӯхта мешавад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки ВАЗ 2106 мошини советски молодежи чихеле ки дар комментария шумо бисёр хоҳиш кардем. соли 2006-1993 аст ки сӯзишвориш бензина, мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега хелаки як даст гарчида мошин мега нахаду. нархи мошина мега 7500 мегем бо арзон мекунем. бо ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷагӣ. яъне ки нархи мошин 7500 сомон аст, муомила савдо доштааст. рақамҳои телефони соҳиб шумодаги аст. шахсоне ки мехарем марама занг занем. ин буд навори имрӯзаи мо.